Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии Ахборро мустақиман аз Телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кадрҳое, ки дар вазорату идораҳо ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба вазифаҳои роҳбарӣ таъин гардиданд, мулоқот намуданд. Бо фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Иноятзода Баҳром аз вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон, Вализода Абдуқодир Исуф аз вазифаи раиси шаҳри Турсунзода ва Акрамзода Парвиз Акрам аз вазифаи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон озод карда шуданд. Тибқи фармонҳои дигари Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Вализода Абдуқодир Исуф иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон, Акрамзода Парвиз Акрам иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Турсунзода ва Маҷидӣ Муҳтадӣ Хайрулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин гардиданд. Бо қарорҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзозода Суҳроб аз вазифаи муовини якум, Вализода Рустам аз вазифаи муовини вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод ва Бобозода Раҳим муовини якуми вазири нақлиёт, Сироҷзода Шуҷоат муовини вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин шуданд. Ҳамчунин Раҳматуллозода Сахидод муовини раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардида, Абдураҳмонзода Саидумрон ва Назарзода Зарина аз вазифаи муовинони раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуданд. Мавлоддод Абдулқодир ва Қиёмзода Зараффо муовинони раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд. Бо қарорҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Табарзода Раҳматулло бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод ва Абдураҳмонзода Нурулло ба ин вазифа таъин карда шуд. Зимни суҳбат Пешвои миллат фаъолияти меҳнатӣ ва таҷрибаи кории ҳар як мутахассиси соҳаҳои зикршударо таҳлилу баррасӣ ва баҳогузорӣ карда, таъкид намуданд, ки сазовори боварӣ ва эҳтироми мардум гардидан аз фаъолияти поквиҷдононаву азму талоши ҳар як кадр вобастагӣ дорад. Сардори давлат аз камбудиву қонуншиканӣ дар фаъолияти кории баъзе роҳбарони шаҳру ноҳияҳо мисолҳои мушаххас оварда, иброз доштанд, ки дар фаъолияти хизматиятон бо ҳисси масъулияти баланд муносибат намоед ва дар чаҳорчӯбаи қонун амал кунед. Содиқона, поквиҷдонона ва бо ҳисси баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ вазифаҳои худро ҳамчун хизматчии давлатӣ иҷро кунед, бо мардум робитаи наздик дошта бошед, қобилияти кордониву ташкилотчигиятонро сарфи корҳои ободониву бунёдкорӣ ва беҳдошти сатҳу сифати зиндагии мардум сарф намоед, таъкид намуданд Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Бинандаҳои азиз, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, қарорҳои ҳукумати мамлакат ва амрҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Шоҳигарии Тайланд таъин намудани Қодирӣ Ардашер. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Малайзия Қодирӣ Ардашер ҳамзамон сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Шоҳигарии Тайланд таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди шаҳри Ҳисор озод намудани Собирзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Собирзода Зайдулло Фозил бинобар содир намудани кирдоре, ки шаъну эътибори судяро паст мезанад, аз вазифаи судяи суди шаҳри Ҳисор озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон озод намудани Иноятзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Иноятзода Баҳром аз вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Турсунзода озод намудани Вализода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Фармон медиҳам: Вализода Абдуқодири Исуф бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси шаҳри Турсунзода озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон озод намудани Акрамзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Акрамзода Парвиз Акрам бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин намудани Вализода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Вализода Абдуқодир Исуф иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин намудани Маҷидӣ. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Маҷидӣ Муҳтадӣ Хайрулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Турсунзода таъин намудани Акрамзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Акрамзода Парвиз Акрам иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Турсунзода таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми директори Агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Содиқзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Содиқзода Хурсанд Сафар муовини якуми директори Агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини директори Агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Назарализода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Назарализода Дилафрӯз Маҳмадалӣ муовини директори Агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон: Давлатзода Музаффар Салим мушовири калони бахши ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои кадрҳо таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон: Низомӣ Нурулло мушовири бахши ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои кадрҳо таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон: Раҷабён Сайфиддин Шамсӣ муовини сардори Раёсати кор бо мақомоти идоракунии маҳаллии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 8 июни соли 2020. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Мирзозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Мирзозода Суҳроб Бегмат бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини якуми вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Вализода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Қарор мекунад: Вализода Рустам Файз бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Давлатзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Давлатзода Музаффар Салим бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдураҳмонзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Абдураҳмонзода Саид Умрон Назар бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Назарзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Назарзода Зарина Махсум бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори Агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Расулзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Расулзода Ҳомиҷон Ҳасан бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори Агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори иҷроияи Маркази татбиқи лоиҳаи сохтмони роҳи автомобилгарди Шоҳонзиғар озод намудани Сироҷзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Сироҷзода Шуҷоат Хайрулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори иҷроияи Маркази татбиқи лоиҳаи сохтмони роҳи автомобилгарди Шоҳонзиғар озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори корхонаи воҳиди давлатии савдо ва хӯроки умумии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Майдонзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Майдонзода Роҳбар Майдон бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори корхонаи воҳиди давлатии савдо ва хӯроки умумии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Табарзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Табарзода Раҳматулло Ҳукуматулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи вазифаи директори муассисаи таълимии давлатии мактаби интернати ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Чоршанбиева Лайло. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Чоршанбиева Лайло Паншайбиевна бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори муассисаи таълимии давлатии мактаб интернати ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 Дар бораи муовини якуми вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Бобозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Бобозода Раҳим Бозор муовини якуми вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи муовини вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сироҷзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Сироҷзода Шуҷоат Хайрулло муовини вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи муовини раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҳматуллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Раҳматуллозода Сахидод Раҳматулло муовини раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи муовини раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Қиёмзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Қиёмзода Зарафо Суфиҷон муовини раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи муовини раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Мавлодод. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Мавлодод Абдулқодир Мавлодод муовини раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи директори Агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Дӯстзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Дӯстзода Диловаршоҳ Сайдаҳмад директори Агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи сардори хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Абдураҳмонзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Абдураҳимзода Нурулло Саттор сардори хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2020 дар бораи директори корхонаи воҳиди давлатии савдо ва хӯроки умумии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳайдарзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Ҳайдарзода Абдулло Саидшоҳ директори корхонаи воҳиди давлатии савдо ва хӯроки умумии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии Ахборро идома медиҳем. Бино ба маълумоти расмии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳолати сироятёбӣ ба бемории COVID-19 дар муқоиса бо нимаи моҳи май, ки дар як шабонарӯз то 215 сироятёбӣ ба қайд гирифта мешуд, то 2 июн ба 83 ҳолат коҳиш ёфт. Вале риоя нагардидани талаботи пешгирӣ аз ин бемории сироятӣ дар байни аҳолӣ таи чанд рӯзи охир ин нишондодро афзун намуда ба 95 ҳолат расонд, ки 15% зиёд аст. Зулфия Раҳимзода гузориш медиҳад. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали ба қайдгирии бемории коронавирус дар мамлакат тамоми имкониятҳоро истифода намуда, ҷиҳати саривақт ошкор намудани ҳолатҳои сироятёбӣ, пешгирии паҳншавӣ ва таъмин намудани беморхонаю муассисаҳои тиббию профилактикии шаҳру ноҳияҳо бо таҷҳизоти тиббии зарурӣ, доруворӣ ва маводҳои безараргардонӣ чораҳои қатъӣ ва мушаххасро шабонарӯзӣ амалӣ намуда истодааст. Натиҷаҳо нишон доданд, ки ҳолатҳои сироятёбии чанд рӯзи охир дар муқоиса бо нимаи моҳи май, ки ҳолати ҳолати сироятёбӣ дар авҷ буд, коҳиш ёфтааст. Дар рӯзҳои ахир пастшавии нишондиҳандаҳои сатҳи бистарикунонӣ умуман ба қайдгирии сирояти COVID-19 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дошт. Ҳангоме ки мо аллакай ба қуллаи авҷи хуруҷи беморӣ расида будем, дар як шабонарӯз 200 ва изофа аз он ҳодисаи тасдиқшудаи сирояти коронавирус ба қайд гирифта мешуд, яъне ки 200, 210, 200 то 211 ҳодиса дар як шабонарӯз буд. Аммо оҳиста оҳиста ҳангоми андешидани чораҳои пурраи санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемикӣ, чи аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар маҳал, чи аз ҷониби худи шаҳрвандон, чи аз ҷониби вазорату идораҳои дахлдор, ҳамин ҳолат то ба коҳишёбӣ то ба 83 ҳодиса омада расида буд. Мутаассифона, иттилои коҳишёбии ҳолати сироятёбӣ аҳолиро то андозае фориғбол намудааст. Мутаассифона, аҳолӣ ба фориғболӣ роҳ доданд ва ба пешниҳодоти санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемикии мутахассисон на он қадар гӯш доданд. Аз ин лиҳоз дар 3 рӯзи ахир мо аллакай дида метавонем, ки дар фарқият ба аввали ҳафта ҳамун коҳишёбие, ки мо мунтазираш будем, боз баргашта ба рақамҳои дигар иваз шуданд. Масалан, агар дар аввали ҳафта агар мо дида будем, ки то 83 ҳодиса дар як рӯз ба қайд гирифта шуда буд, пас аллакай баъд аз он ин рақамҳо ба 87 ҳодиса, ба 91 ҳодиса, то ба 98 ҳодиса баланд омаданд, ки мутаассифона ин аллакай ба 15% коҳишёбӣ ба самти мусбат аст, яъне ки афзоишёбӣ аст. Такроран ба шаҳрвандони муҳтарами Тоҷикистон, ба ҳамаи қишрҳои аҳолӣ, чӣ сокинони шаҳр ва чӣ сокинони деҳот, муроҷиат карда мегӯем, ки дар ҷоҳое ки таҷаммуи аҳолӣ аст, ҷои ҷамъшавӣ аст, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатман бояд ба қоидаҳои санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемикӣ риоя намоянд. Таҷрибаи дигар давлатҳо нишон дод, ки аҳолии ҳамаи давлатҳо бояд рафтори худро нисбат ба рафтору амалҳои ҳаёти пешин дигар карда, талаботи дар сатҳи ҷаҳон қабулшуда, зуд зуд шустани дастон бо собун, нигоҳ доштани фосилаи иҷтимоӣ, пӯшидани ҳатмии ниқоб, тозагӣ ва қоидаҳои гигиениро ҳатман риоя намоянд. Зулфия Раҳимзода, Баҳодури Истам, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. Хидмати шабонарӯзии табибон ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон имкон дод, ки ҳамарӯза нафароне бо аломатҳои бемориҳои сироятӣ бистарӣ гардида, табобат ёфта, ҷавоб дода мешаванд. Имрӯз низ бо чанд нафар бемороне, ки бо нишонаҳои COVID-19 ва бемории илтиҳоби шуш дар муассисаи давлатии беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятии шаҳри Душанбе бистарӣ буданд, табобат ёфта, ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд. Фирдавси Ҳайдаралӣ гузориш медиҳад. Натиҷаи дастгириҳо ва таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати ҷумҳурӣ нисбат ба соҳаи тандурустист, ки гирифторони бемориҳои сироятӣ дар шароити хуб саривақт табобат шуда, ба назди пайвандон бармегарданд. Аз муассисаи давлатии беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятии шаҳри Душанбе 23 нафар, ки бо аломатҳои гуногуни бемориҳои илтиҳоби шуш ва COVID-19 бистарӣ буданд, муддати муайяни табобат бо саломатии дубора ба по хесанду акнун бо хушнудӣ ва баёни миннатдории том ба кулли кормандони беморхона ба идомаи зиндагӣ мераванд. Барои ҳар дард бо даво фармудагиам ва дар ҳамин давроне, ки бисёр як бемории сирояткунандаи мушкилдаво пайдо шуд, табибони мо тавонистанд, ки ҳамин бемориро рафъ кунанд. Рости гап, аз мушоҳидаҳо, аз фарёдҳои одамо, ки чун чӣ қадар ширин аст, чӣ қадар дод мегӯянд, вақте ки сахт меянд, дар ҳама ҳолатҳо мо, ки меҳмонем, он қадар таъсир монад, ки офарин ба духтуроне, ки ин қадар нолаву фарёда мешунаванд. Духтурон ғами ҷони худро нахӯрда, фикри халқи миллатро мекунанд. Худо ба ҳамун дунёе, ки пур аз атроф намедонед, чӣ гуна таъсирот аст, ворид мекунанд, кӯшиш мекунанд, ки беморе аз ин даргоҳ ноумед наравад. Дар як 10 рӯзи дар ҳамин ҷо табобат гирифтан ва пештар дар хонаам будам, боз хубтар ҳис кардам, ки ин мардум дар ҳақиқатан кори қаҳрамонон мекунанд. Ҳар кадоме ҳамино аз 2 моҳ бештар хонашонро надидианд. Фарзандошон надиҳанд, худо дар ҳамин муҳит гирифтагиянд, бо ҳама ҳамин ки ҳамун ба қасами хӯрдагишон содиқ монда, пайи дармони мардум ана амрро ба харҷ медиҳанд. Ташаккур мегӯям, ки дар ҳақиқат дар ҳама ҳолат инсоне ки гирифтор мешавад, як ғамхору, як роҳбару, як шифобахшанда дорад. Мо ки саҳар шидем, дарда дидем, илоҳи духтуро дарда набинанд. Табобатёфтагон миннатдор аз дастгириҳои давлату ҳукумат ва хизматрасониҳои шабонарӯзии табибонанд. Муддати 10-15 рӯз мо дар ин беморхона бистарӣ будем. Хизматрасонӣ аз ҷониби духтурон бениҳоят хуб буд. Кӯмак кардан, дастгирӣ кардан, моро шифо доданд. Ҳамарӯза аз муассисаҳои тандурустии мамлакат, бахусус беморхонаҳои шаҳри Душанбе, даҳҳо нафарон шифо ёфта ба хона раҳсипор мешаванд. Ҳамчунин дар ин асно аз муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии Истиқлол ва муассисаи давлатии маркази тиббии шаҳрӣ рақами яке ба номи Ахмедов Карим чанд нафар табобат ёфта ба хона рухсат гирифтанд. Табибони ҳозиқу равондармон бар алайҳи COVID-19 ва бемориҳои сироятӣ мубориза бурда, ба таври шабонарӯзӣ барои табобати беморон хизмати арзанда доранд. Табибон, ки шабонарӯзӣ дар хизмат ва муолиҷаи беморон қарор доранд, мебояд ки мардум низ барои ин фарзандони хизматнишондиҳандаи ватан хизмат кунанду беҳуда ба берун набаромада, истифодаи ниқоб ва риояи ҳолатҳои беҳдоштиро сари вақт ба ҷо оранд. Фирдавси Ҳайдаралӣ, Баҳодури Истам, Убайдуллои Сайвалӣ барои барномаи Ахбор. Ба роҳ мондани тадбирҳои безараргардонӣ дар ҳудуди шаҳри Конибодом бо мақсади таъмини солимии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз интиқолу хуруҷи вирусу микробҳо гузаронида мешавад. Ин навбат аз ҷониби Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Конибодом дар ҳудуди шаҳр бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ва маҳлулҳои махсус тадбирҳои безараргардонӣ анҷом дода шуд. Гузориш аз шаҳри Конибодом. Риояи ҳолатҳои санитарӣ ва безараргардонӣ имкон медиҳад, ки муҳити зист тозаву пок ва аз ҳар гуна вирусу бемориҳои хавфноки сироятӣ эмин нигоҳ дошта шавад. Бо ҳамин мақсад имрӯзҳо аз ҷониби Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Конибодом бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳр дар ҷойҳои ҷамъшавии одамон тадбирҳои безараргардонӣ гузаронида мешавад. Ин навбат муассисаҳои таълимӣ, истгоҳҳои нақлиётӣ, партовгоҳҳо ва атрофи биноҳои маъмурию истиқоматӣ бо истифода аз маҳлули гипохлориди натрий пок карда шуд. Дар корҳои безараргардонӣ техникаву таҷҳизоти муосир истифода мегардад. То ин замон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғду шаҳри Конибодом ва Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ барои пок кардани мавзеъҳои серодам, ҷойҳои ҷамъиятӣ, бозорҳо ва марказҳои хизматрасонӣ дар маҷмӯъ 11,5 тонна маводи безараргардонӣ истифода карда шудааст ва корҳо дар ин самт идома дорад. Дар маҷмӯъ мутахассисон барои пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ дезинфексия ё худ тадбирҳои безараргардониро муҳим арзёбӣ мекунанд. Баҳри таъмини солимии аҳолӣ ва пешгирӣ аз ҳама гуна бемориҳои сироятӣ дар оянда низ аз ҷониби Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Конибодом корҳои безараргардонӣ анҷом дода мешавад. Аҳлиддин Нурулло, Убайдуллои Сайварӣ барои барномаи Ахбор.